салому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канал. пеш аз он ки видеои худро шурӯъ кунем, аз шумо хоҳиш мекунем ки дар канали мо обуна шуданро фаромӯш накунед. дар имрӯзаи видео мо ба шумо дар бораи ҳаёти ҳақиқии актёрони филми рӯзгорони дар Чукурова ба шумо маълумот медиҳем. Ҳилал Алтинбилек номи дар филм будааш Зулайхо Ёмон 21 январи соли 1991 дар шаҳри Измири Туркия ба дунё омадааст. ҳоло бошад 30 сола аст. Ҳилал Алтинбилек соли 2011 вақте дар филми Карагул нақшофарӣ мекард, бо Мерт Ярҷиёғлу робита пайдо кард ва онҳо ҳарду мехостанд оиладор шаванд, вале робитаи ошиқонаашон дере давом накард ва то ҳол Ҳилал Алтинбилек муҷаррад аст. Мурад Юналмиш номи дар филм будааш Демир Ёмон 23 апрели соли 1981 дар шаҳри Кейсери Туркия ба дунё омадааст. ҳоло бошад 40 сола аст. Мурад Юналмиш соли 2011 бо Бирҷи Акалаш оиладор шуда, вале боз дар ҳамон сол аз ҳамдигар ҷудо мешаванд. сабаби ин қадар зуд ҷудо шуданашон дар он аст ки Бирҷи Акалаш ба Мурод Юналмиш хиёнат мекунад ва онҳо ҷудо мешаванд. то ҳол Мурад Юналмиш муҷаррад аст ва оиладор нашудааст. Ваҳиде Перчин номи дар филм будааш Ҳункори Ёмон 13 июни соли 1965 дар шаҳри Измири Туркия ба дунё омадааст. ҳоло бошад 55 сола аст. Ваҳиде Перчин соли 1991 бо Алтанг Ордум оиладор шуда, вале баъд аз 22 соли зиндагӣ онҳо соли 2013 аз ҳамдигар ҷудо шудаанд ва онҳо аз ин оиладориашон як духтаре доранд бо номи Ализе Гордон ва ҳоло бошад Ваҳиде Перчин муҷаррад аст. Серпил Тамур номи дар филм будааш Азиза 19 майи соли 1944 дар шаҳри Родоси Гретсия ба дунё омадааст. ҳоло бошад 76 сола аст. Серпил Тамур бо Ойгар Тамур оиладор шуда ва мутаҳҳил аст. Булен Полар номи дар филм будааш Ғафур 8 марти соли 1979 дар шаҳри Буҷели Туркия ба дунё омадааст. ҳоло бошад 42 сола аст. Булен Полар бо Дуйгу Полар оиладор шудааст ва онҳо як духтаре доранд бо номи Дога Полар. Угур Гунеш номи дар филм будааш Елмоз Окоё 10 ноябри соли 1987 дар шаҳри Анқараи Туркия ба дунё омадааст. ҳоло бошад 33 сола аст. Угур Гунеш то ҳол оиладор нашудааст ва муҷаррад аст. Малике Ипегиялова номи дар филм будааш Муҷгон Ҳакимоғлу 29 апрели соли 1984 дар шаҳри Анқараи Туркия ба дунё омадааст. ҳоло бошад 37 сола аст. Малика Ипегиялова соли 2019 бо Алтун Гутон оиладор шуда, баъди 2 соли зиндагӣ соли 2021 аз ҳам ҷудо шуданд. сабаби ҷудо шудани онҳо ин буд ки вақте Малика Ипегиялова барои нақшофарӣ кардан дар филми Бидзанманлаҷ дар муддати тӯлонӣ дар Адана буд, шавҳараш бо ҳамин сабаб ба ӯ дархости талоқ фиристод. дархости талоқро Малика Ипегиялова қабул кард ва бо розигии ҳамдигар соли 2021 аз ҳамдигар ҷудо шуданд ва ҳоло бошад Малика Ипегиялова муҷаррад аст. Араз Шенал номи дар филм будааш Четин 4 июли соли 1993 дар шаҳри Истанбули Туркия ба дунё омадааст. ҳоло бошад 27 сола аст. Араз Шенал то ҳол оиладор нашудааст ва муҷаррад аст. Фуркан Парари номи дар филм будааш Фикрат Ёмон 27 октябри соли 1986 дар шаҳри Конияи Туркия ба дунё омадааст. ҳоло бошад 34 сола аст. Фуркан Парари то ҳол оиладор нашудааст ва бо Асли Бекиёғлу робита дорад. Керем Алишик номи дар филм будааш Алираҳмат Фикли 5 июни соли 1960 дар шаҳри Истанбули Туркия ба дунё омадааст. ҳоло бошад 60 сола аст. Керем Алишик соли 1988 бо Сербел Туранагул оиладор шуда, вале баъди 4 соли зиндагӣ онҳо соли 1992 аз ҳамдигар ҷудо шуданд ва онҳо аз ин оиладориашон як писаре доранд бо номи Садри Алишик.
ва ҳоло бошад Керем Алиши муҷаррад аст. Назан Кесал ки номи дар филм будааш Севдо Чоғлоён 28 марти соли 1969 дар шаҳри Манисаи Туркия ба дунё омадааст. ҳоло бошад 52 сола аст. Назан Кесал соли 2005 бо Эрҷан Кесал оиладор шуда ва онҳо соҳиби як писаре шуданд ки номи писарашон Пӯйрас Кесал аст. Сибел Ташчиоғлу номи дар филм будааш Шармини Ёмон 28 июли соли 1976 дар шаҳри Бурсаи Туркия ба дунё омадааст. ҳоло бошад 44 сола аст. Сибел Ташчиоғлу соли 2016 бо Мурод Корчак оиладор шудааст ва ҳоло бошад мутаҳҳил аст. Елиз Дограмачилар номи дар филм будааш Фусон 14 майи соли 1978 дар шаҳри Истанбули Туркия ба дунё омадааст. ҳоло бошад 42 сола аст. Елиз Дограмачилар соли 2009 бо Невзад Арман оиладор шудааст ва онҳо соҳиби ду писаре шудаанд ки номи писари калонияш Меҳмед ва номи писари хурдиаш Омер мебошад. Эсра Дерманҷиоғлу номи дар филм будааш Баҳиҷа 7 декабри соли 1978 дар шаҳри Истанбули Туркия ба дунё омадааст. ҳоло бошад 52 сола аст. вақте ки Эсра Дерманҷиоғлу бо Мурад Балҷи оиладор мешавад ва Мурад Балҷи намехоҳад Эсра Дерманҷиоғлу дар филмҳо нақш офарӣ кунад, аз ҳамин сабаб онҳо аз ҳамдигар ҷудо мешаванд ва онҳо аз ин оиладориашон як духтаре доранд бо номи Рефия Дерманҷиоғлу ва ҳоло бошад Эсра Дерманҷиоғлу муҷаррад аст. Эбру Айтемур номи дар филм будааш Ниҳон 25 апрели соли 1991 дар шаҳри Истанбули Туркия ба дунё омадааст. ҳоло бошад 30 сола аст. Эбру Айтемур то ҳол оиладор нашуда ва муҷаррад аст. Селин Енинҷи номи дар филм будааш Саҳния 16 ноябри соли 1988 дар шаҳри Истанбули Туркия ба дунё омадааст. ҳоло бошад 33 сола аст. Селин Енинҷи то ҳол оиладор нашудааст ва муҷаррад аст. Селин Генҷ номи дар филм будааш Гултан соли 1994 дар шаҳри Истанбули Туркия ба дунё омадааст. ҳоло бошад 26 сола аст. Селин Генҷ то ҳол оиладор нашудааст ва муҷаррад аст. Полен Эмре номи дар филм будааш Фодик соли 1991 дар шаҳри Аданаи Туркия ба дунё омадааст. ҳоло бошад 30 сола аст. Мертеди 2 июли соли 2020 ба Полен Эмре дар лаби соҳил пешниҳоди издивоҷ кард ва Полен Эмре пешниҳодашро қабул кард ва онҳо тасмим доранд ки дар наздиктарин фурсат оиладор шаванд. дӯстон, дар канали мо обуна шуданро фаромӯш накунед.